راستیش در шабакаҳои иҷтимоӣ одамони зиёд соатҳо мешинанд то як видеое ёбанд ки дар зиндагӣ сабаб шавад ва онҳо иваз шаванд. ҳарфҳоеро гӯш мекунанд, чӣ дар ютуб, чӣ дар инстаграм, чӣ дар тикток, то иваз шаванд. Мада зиёд менависанд, апа барои мо як чизе бигӯ, то мо иваз шавем. ва як ҳарфтон мегӯм: инсоният то вақте ки ҳаст, то худаш нахоҳа, ҳеҷ насиҳат, ҳеҷ ҳарф ва ҳеҷ шахсият ӯро наметавона иваз кунад. То агар худто нахоҳем, шумо дар зиндагӣ иваз шида наметавонед. шояд як чизе сабаб шавад, вале ин ки худтон бихоҳем, баъдан шумо метавонед ки иваз шавед. баъдан шумо метавонед ки як нафарро фаромӯш кунед. баъдан метавонед ки масалан зиндагитонро хуб кунед. баъдан метавонед ки хотираҳои талхтона аз ёдтон дур кунед, то он рӯзе ки худтон нахоҳед. ин ки видео гӯш кунам, шояд ки тавонам иваз шавам, шояд ки тавонам фаромӯш кунам, на. азизои ман, хоҳарои ман, бародарои ман, имрӯз дар тақвими зиндагӣ мо фақат як бор меояд. ин ки пагоҳ ҳаст, худо медонад мо пагоҳ зинда ҳастем ё не. дирӯзе ки буд аллакай гузашт. фурсати аз ҳама хуб барои иваз шудан ин ҳамин рӯзе ҳаст ки ту зиндаӣ ва зиндагӣ дорӣ. пас имрӯза истифода кун. имрӯз дар ягон ҷои зиндагӣ такрор намешавад. пага меояд, вале пага имрӯз нест. имрӯз 8 аст, 8 меояд, вале 8 ин моҳи соли 2024 на. барои ҳамин аз имрӯзе ки дар кафи даст дорен хуб истифода кунед ва талош кунед ки хеле иваз шавен барои худатон, на барои муҳит, на барои одамон. барои худатон ки фардое ки зиндагӣ мекунед аз имрӯзҳотон шарм надоред. ҳеҷ вақт пушаймон нашавед ки чаро дар гузашта фалон корро. агар инсонҳо ҳама вақт фикр мекарданд ки имрӯз рӯзи охари зиндагишон ҳаст, ҳеҷ вақт дилеро намешикастанд, ҳеҷ вақт бадӣ намекарданд, ҳеҷ вақт дар ҳаққи як нафари дигар тӯҳмат ё як кори дигарро намекарданд. биёяк тавре зиндагӣ кунем ки фикр кунем ҳамин рӯз рӯзи охари зиндагии мо аст. бо инсонҳо тавре рафтор кунем ки битонем бибахшем. бо инсонҳо тарзе рафтор кунем ки битонем муҳаббат битем, битонем хубӣ кунем. бо инсонҳо ба мисли худамон рафтор кунем. ҳар рафторе ки дар худмон раво намебинем, бигзор дар дигарҳо ҳам натонем ки раво бинем. ин дунё онқадар арзиши надорад ки барош инсонҳо пир шаванд. инсонҳоро инсонҳо пир карданд бо рафтору бо ана ҳамон бадиҳошон. як рӯзи хуб дошта бошед. умедворам ки ин суханҳо тавонад фикри яке аз шуморо иваз кунад, агарчи худатонро иваз карда наметавонад.